бачаҳо ассалому алайкум. Хубе ҳар нафаре дар бозори бухта илтимос ба диққат гӯш кунед. Агар ки кадмед ай бозори бухта ҳамин Москва тарафи фудсити я бухта бозора агар ки бишносе равон кунед навора чуа нигоҳ кунед. хоҳари мусалмони мо як хоҳари сердил чико кара як кафе кушодаги нигоҳ кунед бародаро кафе ба тамоми санъатай небиши яка ман сёмка намерам беташи ина ҳа ина мараканда фудсити нест бухта меган я бухта бозори бухта тамоми намуди авқот 24 соата кафе агар ки ягонта шабо ягон дӯстота мефорад биёр бишинӣ ҷо пош тенҷ хӯрокҳои болаззат ба заказ ош тамоми санъатш ҳастай. Короче, ҷои ишқ ошиқӣ зур даст. Ҷо хуё хонум тавегири тор да мебуре конкрет нигоҳ кунед дӯстони азиз кадмед ки масал ягон рафиқота мехоҳи шаб биё чақ кунед то саҳарада мега ин болора ина таҳ дорад ҷо дора ҳами болора заказ мекунӣ ягон кас мақсад ғам натиҳни ҷаво инструмент доранд мусиқӣ мефорад чӣ меган нашидот мефорад дӯстот қатӣ меои мешинид иҷа 24 соат бачаҳо барои шумо рақамош дар экран ҷамиёи короче ма шашмақо мехонем шумо ҷура майда мезанем барои хат не ҷои соза барои шӯъбаи фалак хуб яъне ош эй дошти бидана е ин бидана ра диди пурра е ҳар чиз дори бидана иҷо харидан. хуб дӯстон чӣ гуфтанем бозори бухта рақамо дори экран 4 этажай дар лифт сувор мешед мебуроед ошхонаи беҳтарин ба тамоми зин озм соат хато накунам соат 11 шава 11 шава мо сёмка карастем иҷа калон аст ака чойхонаҳо иҷа бисёранд аммо ҳамаш барои шабнишинӣ фақат ҳамияй ина ҳа ина чойхонаҳо хеле бисёранд ина хеле чойхона бисёр иҷа кушоди калон аст хайҷа бачаҳо шидагиан дар барму нишоншуна метиҳем полности ҳамҷа сёмка кардем ина усталшо нишон метиҳем халос ина бародаро бозори бухта чойхонаи лаззати бамаза хоҳаро тортҳорам доранд яъне падзаказ мегиранд хай ову нӯшокиҳо ҳамаш ҳаст. хуб дӯстад аз сёмка чӣ буд ки ҳар як хоҳар ҳар як бародаре ки як бизнес намо мекунад валлоҳ ба хотири худо кардам дастгирӣ шукунӣ блогеро аллоҳ нигоҳтур дорам бачаҳои бизнес мекунанд як бори як видеои ҷигар надорад ба хотири худо баъзе видеоҳо касе сундори сум шаб гирӣ аммо чунин шердилҳо яъне хоҳарое ки дар ҳақиқатан капек ба капек ҷамъ кардан инчохи чӣ кардиянд кафе кардиянд чойхона кардиянд ёро дастгирӣ карданд дар кӯя тага дар ҷо буд дар шаҳри клин ма видеош карда будам овоз ма гуфтаисти овоз дар бои фаридун ҷоғаҷоғ кардем ҳамонҷа овозом гирифтем худо нигаҳдор рақамо дар экран бозори бухта занг занед.